ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, бисёр пурсида будед ки дигар ба мо видеои киртоъ накардед, киртоъи туркӣ. Ва имрӯз ман тасмим гирифтам ки барои шумо як распродажаро пешниҳод кунам аз бозори Корвон, тарафи Корвон Сити, тарафи ами пажарка, даҳум дарвозаи пешина, даҳум дарвоза 192 контейнер. Ҳаминҷа биёем пирсен даҳум дарвозаро ҳама шумода нишон метиҳам. ҳами 192 контейнерда киртоъҳои туркӣ ҳамаш распродажа шудагай ва ин распродажа фақат 3 рӯз давом дорад. яъне рӯзи якшанбе. духтаракҳои азиз, дар инҷа боша ҳамаи шуморо барои кору фаъолият дар компанияи Атоми даъват мекунам. Корейская косметикая. Шумо косметика намефурӯшед духтаро, шумо фақат ки команда мекунед. Дар ин ширкат ҳар моҳ харид нестай. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед, тамом. Аз ваняҳото намеафтед, аз анамун балото намесӯза. Хулас ҳамин як маротиба дар 6 моҳ харид мекунед, тамом. Фақат ки командатона бақувват кунед духтаро ва маоши беҳтарина соҳиб мегардед. Марҳамат, анами хоҳараки ма кор мекуна. Бисёр розияи коруш. Шумодам кора мефаҳмона, нависенша. Чӣ хеле ки агар шумо таҷрибамара тамошо кунед, чӣ хел маошҳои хуб мегира. Дромада каналша як бор бинен. Ваям дар Атоми кор мекуна, апай хосият. Анаи хоҳари ма боша, ҳамроҳи апай хосият кор мекуна. Нависенша кора мефаҳмонатона, ёрдамтон мекуна. Агар кор кардани бошед духтарако, маҳсулотош чӣ барои саломатӣ хубай, чӣ барои анамин маҳсулотҳои косметикиш нағзай. Хулас, каседа ки доставка дар кор бошад, доставка доранд. Дар Тоҷикистон ҳам ҳастай доставкаошон, дар Русия ҳам ҳастай. Беҳад кори осонай, фурсата аз даст натиҳед духтарако. Бо душанбе ва сешанбе 3 рӯз. Марҳамат. 250 сомон, яъне киртоъе ки пеш чанд сум буд? пеш 400-450 мефурӯхтанд. ҳозир распродажа шудагай 250 сомон. Марҳамат. ҳамаш қариб фирмаи Эспирай. Шумо медонед ки Эспира зурай фирмаш, Розес Эспира. хулас ҳама фирмаи ҷаҳонӣ, фирмаи туркияи Фассон. мана нигоҳ кунед, ина қисми болоям ҳама хел распродажа шудагиай. мана киртоъи хушрӯ духтарако. ина доставка надоранд. ина марҳамат, ма вайша суроғаша гуфтум, метавонед омада хитон аз наздик бинед, нарх наво кунед ва баъдан харидорӣ кунед. хулас беҳтарин киртоъҳо барои шумо. ина нигоҳ кунед, чӣ қадar паплинакҳои хушрӯ омадагиай. мана размеро мондагӣ нест духтаро, барои ҳавай распродажа шудагиай. биёен аз наздик хушрӯ бинед, пӯшен. шояд ки размерҳои хитона пайдо мекунед. ира бинед чӣ хел паплинакҳои фасонак. 38 туркӣ то 44 размер астай, яъне то 50 вая тоҷикира. хулас ина қисми боло паплинако ва қисми анами поён ҳамашон турецкиян. распродажа диден платя. ҳозир то охири наворо тамошо кунед. бисёр аиҷада. ман шумода бо дигар намудошам нишон метиҳам. ана ино шолкаи хушрӯнекем. мана нигоҳ кунед. марҳамат, тамошо кунед. мана диден сиёҳ паплинакҳои хушрӯи турецкӣ. духтаракҳои хушрӯ гадензои фасон распродажа шудагиай. аднатонниёш ҳозир ма ваёшам нишон метам тона. ин ёра бинед чӣ хел хушрӯанд. ҳамё ҳамаш распродажа. ина ино аднатонниёра бинед. мана марҳамат, ана миёям распродажа 250 сомонӣ. чанд ранг дорад. дар бораи размерош чӣ хеле гуфтум, хитон омада аз наздик бинен. ина бинен поёнаш банд хелеай. тоза бори турецкиян. аз сабабе ки размер мондагӣ нест, распродажа шудагиянд духтарако. бори дигар такрор мекунам, ин навор аз бозори Корвон, тарафи пажарка, даҳум дарвоза
192 контейнер пешниҳод шуда истодай. Инам қисми боло ҳамаш хулас ки паплинакои туркиян. То инам ҷои халатора ҳамаш паплинан. Ина ҳа рубашка паплинакоям ҳамин нарх евростилай нанаи тарафаш ҳамаш евростилай. Мане кабита кабинет бо чихе фасонай катянавай сиё. Хулас ҳамино ҳамаш распродажаян. Духтаро гул майда мехоҳед, гул калон мехоҳед ҳастай. Мана гулакои майдаш. Ози шифоношон ҳам распродажа шидагиай. Ай шифоноям ма шумода нишон метиҳам ки чанди шидагиян шифоношон. Мана ира бинед бо остинакошон хел фасонак. Духтаракои хушрӯи ман. Ино распродажа. И абаяҳои турецки гирбишин. Ино нархошон 600-550 сомон буд. Ҳозир бошад дар распродажа 350 сомониян. Тоза абаяи турецки. Мана сангчошон ҳамаш заводской, хушрӯ. Ҳеч намештагӣ. Иноша бинед фирмаи ламиражай. Ана ҳамаш ҳар хел фирмаҳо мондагиай. Медонед ки фирмаи ламираж чихе материалош, чихе кӯтош, хушрӯ сифатош бад қиматан. Мана ҳозир боша распродажада ҳамино ҳамаш 350 сомон. Айнаи сафед якта мондагиай. И бекртаяй фақат абаяш. Мана аз якта мондагиай. Ирам ҳами 350 метиҳам. Доставка надора. Бори дигар такрор мекунам ки хитон биён духтаракои азиз. Инам аз роқаша шумода гуфту. Распродажа рафтестай. Омада харидорӣ кунед. Ана иноям 350 сомонан. Иноям ҳамаш турецкиян духтаро. Ягонташ и дукон ҳам хали вай надорад. Ҳамин видеое ки ма кардестам ягонташ бори дигар ҷо нест. Ҳамаш турецкияй. Хулас нигоҳ кунед ин дута. Иям 350 сомон. Лёнай анаи сафедаш материалаш лёнай. Баъд анаи киртаако распродажа шидиян. Мана платячо. Иё материалошон пахтагӣ намхе вишивка дора кард. Нархошон 300 сомонӣ будай. Распродажа да 300 сомон. Ҳозир бо шифонора нишон метум. Шифоношонам распродажаяй. Умедворам ки маъқултон меша. Анако духтарако шумода ма ваёша нишон метиҳам. Шифоношона ва дариҷа дутаи дига ламиражош ҳастай. Ино агар дар хотир дошта бошед 800 сом, 600, 700 сомон буд нархош дар наворои пешинам. Ҳозир боша распродажа. Распродажада 500 сомонан. Тоза бори туркӣ фирмаи Эспира. Духтаракое ки медонанд фирмора ва ё қичон мефаҳманд ки нархи арзон пешниҳод шидагиай. Чанд рангай. Диден? Инам қисми боло ҳамаш анами киртои ваян. Гирбишини. Диден? Хулас духтаракои азиз. Кадом намудое ки шумода маъқул меша ай наздик якта ба якта омада бинен хитон. Марҳамат. Инаиша бинен. Бо чихе хушрӯвак. Мана. Хулас ҳар хелаш ҳастай. 500 сомон. Гирбишинашон 500 сомон. Распродажа да духтаро 500 сомон. Ихе нархошон 700, 750 амхе нархо. Мана иша бинед чихе хушрӯ. Ира якта мегири чанд сол мепуши. Ино ҳичи намешаванд. Аз мода намераванд мегиранд духтарако бисёр. Ана и сирхака бинед чихе бо хушрӯча. Мана қисми поёнаш. Мана марҳамат ана ин намудоша бинед. Иношам новинкан. Ҳамаш борои новинкаян. Распродажа шидагиай. Духтарако подклад доран ягонташ наметобад стилои хушрӯ. Ҳам классика ҳастай, ҳам поёнашам хе парпаракам ҳастай. Хулас бори дигар такрор мекунам духтаракои азиз ки навори мо аз бозори Корвон тарафи пажарка 10 дарвоза 192 контейнер пешниҳод шидагиай. Ина распродажа танҳо 3 рӯз давом дорад. метавонед дар анами 3 рӯз омада аз наздик бинен ва либосҳои интихоб кардагитона харидорӣ кунед. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. Хайр, то видеоҳои оянда. Саломат бошед.